ассалому алейкум апа хӯҳарои азиз тамошобинои қандум ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтаро. имрӯз дар навори мо тарзи тайёр кардани торт мешавад. хеле торти хушрӯи ҳунарҳои баҷои ма мешавад духтаро. рости чӣ хеле ки гуфта будам, шавҳарам омада формочкаи тортпазӣ туфа кардан ва дар ними шаб хестимда сразу тортпазида шурӯъ кардам. хостам ки хеле торти кулула пазим. якта формочкаи кулуларо гирифтам духтаро ва шурӯъ кардам ба бисквит тайёр кардан. бубинед чӣ қадар торти зебо омад. ман айтаги и клубничный ҷем духтаро вай кардагим, сироп клубничный сироп кардагим да болош сирхай духтаро. мондагиш ҳамаш креми шефдукатаю баъд шоколада об карда патёк кардагим да гирдош. баъдан вай гулдохтагим, баъди гулдохтанум малинови вай сиропқати болоша украшат кардагим духтаро. ҳамаша дар навор нишон додагим. апа хӯҳарои азиз, барои бисквити мо 7 дона тухм, 7 қошуқ шакар, 7 қошуқ орд ва кам тарак намак дар кор мешавад. разрихетил ванилин. чӣ хеле ки шумо дар наворҳои гузаштаам дидестед, манам хеле бисквит тайёр мекунам. бениҳоят бисквитҳои хушрӯ мебироянд. анами тарзш духтаро. сафеди тухмаи зардиш ҷудо мекунем, отдельно сафедиша мезанем, намак қати сахтчид, баъд шакар андохта мезанем, баъдан орд қати разрихетил ванилина медозем, баъд зарди тухм бо орд медозем, лапоткачаи силиконови қати хушрӯ кофта мегирем духтаро. баъдан формочка дарехта духовка да ҳарорати 180-200 градус муддати 20 дақиқа пухтанда мемонем духтаро. аввал такша хушрӯ мепазем, баъд болоша. вақте ки такша гирён кардем, метавонем ки листа сразу дамобайн монем, то ки бисквитотон насухта хушрӯ падём дода пазанд. апа хӯҳарои азиз, боз як сирри асосии бисквит дар ҳамия ки вақте ки шумо фарқ надорад дар формочкаи тортпазӣ пухтен, дар лист пухтен, дар чизе ки шумо тортотона мепазен, бисквитотона мепазен, ҳатман дар тагиш пергаментни бумага монен, ами коғазое ки барои пухтупаз аста. агар инчунин коғазора надошта бошед, апа хӯҳарои азиз, ман дар анами бисквитам дафтари тоза, дафтарое ки тоза дорем ку дар хонамон барои мактаби кӯдакомон мехарем, айму варақҳои тозаи дафтар 4 та канда гирен айму байнаш дар таги анами ваётон монен, чӣ меган, бисквитотон монем, баъд ай болош бисквит рехта пухтанда рӯй кунед. анами бисквитҳои шумо дар листо начаспида, насухта хушрӯъ мепазад духтаро. як сирри асосишам дар ҳамия ки ҳаракат кунен, ҳатман дар таги бисквитотон пергаментни бумага монен, то ки падёмаш вай нашавад, насӯзад, хушрӯъ биёяд. апа хӯҳарои азиз, чӣ хеле ки шумо дидед, сафеди тухма ҳамроҳи намак лат кардем, баъдан шакар андохта лат кардем ва сахтака кардем, сафедиша задем. апа хӯҳаро дар ин ҳолат метавонем ки аввал зарди тухма андохта баъд орд андозем, ё ки камтар орд андохта баъдан зарди тухма андозем. бубинед разрихетил қати ванилина дар анами дар даруни орд андохта ай ами элакча мегзаронам духтаро. чӣ хеле ки дидестен, 3-4 қошуқ орд гирифтам, дар болош разрихетил ванилина ҳӯй карда рехтам, баъдан боз ай болош орд рехта элакча қати гузаронда хамира аралаш карда гирифтам. бубинед лапоткачаи силиконови ҳатмиз барои бисквитотона воздух надоромаданаш, падёмаш нашитанаш. агар лапоткачаи ами силиконови дошта бошен, боз бениҳоят хуб мешавад. агар надошта бошен, ами қошуқати оста як бор ду бор кобен, бисёр накобен духтаро. бубинед анам хеле лапоткача қати ба як тараф кобен, ҳама вақт ба як тараф кобен бисквита. ранги блинчик хеле аралаш паралаш накунед, фақат аккуратна як тараф қати кобен духтаро. дар ин ватсап ман савол шуда ки апа бисквита тайёр кардам, камтар падёмаш нашид гуфта. баъдан мо фаҳмидем ки анами вақти орда дохтандам хоҳари хушрӯи мо миксер қати взбиват кардиян, иқа меҳнатошонанд, хеле як кардиянда охиришта. миксер истифода бурдан дар кор нест. хай акн ноилоҷ бошен, ҳамуро ҳам як бор ба як тараф миксер занен, тамом, барое ки бисёр кофтану бисёр миксер карданам падёми бисквита мешинонад духтаро. апа хӯҳарои азиз, чӣ хеле ки шумо дидестед, навори мо давом кардеста, бисквити мо омода шид, зардиш андохтем, орд андохта кофтестем. анами хеле пергаментни бумага монда дар формочкаи кулула пухта гирифтем. бубинед чӣ хеле бисквити хушрӯъ шид, калони ғафси мулоими воздушни хушрӯъ шид. ман дар ҷои бисквита 2 та бридум духтаро. хостам ки 2 та шава, хушрӯъ шава. метавонистем ки 3 та бурам, лекин 3 қабата чӣ хеле ки дар назарам او قدر معقول نشید، هم وقت بسیار میگرفت. با مخاطر ما بیسکویت من 2 قوت بریده گرفتم، پراپیتکا کردم، سوگوشانی ملکا آبی جوش آمدگی خطی شیر قطی بدن باشه وای کردم.
креми шефтуката хушру визбиват карда будум. Дар ҳамин қабати тортмон гирифтум, хушру карда вай карда мондум. Торта обязательно пропитка кардам духтаро. баъдан бошад чӣ хеле ки ҳамагӣ сирру асрори маро уже донистанд. Ман ми ҷемои магазини истифода бурдестам. ҳозирашта бисёр дастрасанд, бисёр маззаша хушру мекунанд. ҳозирашта духтаро иншоалло дар оянда боз дигар чизорам таҷриба мекунем. хулас вишнёви ҷем буд, олучаги, нордонак, турушак, ширинак беҳад маззаи тортмона ба мазза кард духтаро. янам хеле ҷеми олучагирам андохта аралаш кардем ва боз камтар аз болош крем кардем, креми сафед кардем ва баъдан аз болош анаму торти дигаримона пропитка кардем духтаро. қабати бисквитмона пропитка карда дар болош гузоштему, баъдан хушру карда крем карда украшат кардем. чӣ хеле ки ҳамагон медонанд, ман профессионални кондитер нестам. паухоҳаро ҳам худам омӯхтаистам, навор карда шумода нишон дода пухтупазоя бисёрша медонам, бисёрша наметонам. ба ҳамин хотир ҳам худам пухтупазоя карда омӯхта таҷриба гирифтаистам, ҳам шумода нишон додаистам ва ҳам дастома рост кардаистам. иншоалло дар наворҳои оянда беҳтар ва беҳтар мешаванд тарзи тайёр кардани ман. дар анами ҳолате ки мо вақти торта болоша хушру карда крем сафед кардем, украшение касе ки ҳунарманд бошад метавонад ки хушру карда украшат кунад. бинед чӣ хеле тортмо хушру омадагиае. ман дар болош шоколадни патёк кардам, якта шоколада қатъи какао, баъд қатъи шир об кардам. рости какаомон камтарак состави шоколад монад, дигар хе кард идоф. баъдан гул дохтам, чӣ хеле ки дестен гулои хушру дохтам, худам да маъқул нашид. баъд сразу малиновый вая гирифтам, чӣ меган, сироп малиновый дорум, хеле сирхчака, сирх ба сафед хушру мега гуфтам да. баъд мишок да кондитерский мишок дохта сразу болоша бо украшат кардам, барои ки гулои дохтагим яъне ҳунарои ба ҷои худам маъқул нашидан худам дар рости гап. ба ҳамин хотир болоша сразу манам хеле сирх карда бо украшат кардам. бениҳоят хушру омад духтаро. бо ҳамин навори мо ба охир мерасад. паухоҳарои меҳрубон, бибинед чӣ қадар торти зебо омода кардам. ай наметонаму ай намедонам, фоида нест духтаро. бихезен шуморо мисли ман кӯшиш кунен чапаю роста, иншаалло ки ёд мегирен. ҳама инсон бо таҷриба дар ҳамин рӯи дунё соҳиби касбу кор шидагиянд. мо ҳам таҷриба кунем духтаро. бибинед барои ман беҳад торти хушру шид, мада маъқул шид духтаро. дигародам писанд омад, маззашам бениҳоят аҷоиб шуда буд, бисёр бамазза шуда буд духтаро. хайр паухоҳарои азизам, наворҳои мо давом доранд, бо мо бошед. хайр паухоҳарои азиз, бо мо бошед. наворҳои мо давом дорад. иншаалло ки дар наворҳои дигар вомехӯрем. подписатсия кардана, комментария мондадан фаромӯш накунед. чӣ хеле ки гуфтум, дар ғарибӣ зих мешавам, баъдан мехезам пухтупаз мекунам баҳри оилаи худам ва баҳри подписчикои меҳрубонам, ки то ки онҳоро мисли мо омӯзанд, дастошона рост кунанд, таҷриба гиранд. иншоалло ки мо метавонем видеоҳои хушру кунем дар оянда. хайр тамошобинои азиз.